дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонаамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. салому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо номшон чия? Жемпирои турецкича. ё стандарт, размери стандартан. Турецки тоза, хеле аҷиботан, пад наметана? Гарантӣ дорам? Пад наметана? Гарантӣ дорам, пад намета. Даврошон я маълумот бед ҳами шербача. Шербачаро шумо мешиносед? Гап зан. Салому алайкум ҳурматдор. Сифаташ аъло, пад намезанад, пахтаи тоза, ворсуш. Нархшам дастрас аст, нархаш 160 сомон. Чанд намуд расветка дорад. Мана расветкош ва чанд намуд дизайни эмблема дорад. Иҷожда кетича дорад, иҷожда ин. Мана асортимента тамошо кунед. Google ham дорад, ам дорад. Smile. ҳамаш размерашон стандартан. Стандарт. Яна ками стандарт размери чанд пуша метавонад пуша? То 56 ҳастайда, 56 пуша. Ана ёша габзар чита биё. Так. Ё и ду намудан акаҷон. Сияҳо. Сияҳ тоқаян бепочан, то жемпир ғавса материалаш, гармай. Но 220 тан акаҷон. 220 сомон. ин сета мебиёд, се расветка. Так. байнаш ременча дора, якта то поёна рафтагӣ. Масалаи нархаш, так. Нархаш 190. Яъне Versace 6 намуд расветка дорам, 4 таша кашол кардагим. Сери дора бо коричневӣ дора. Так, нархошон 250 ина. Ҳисобе ки пахташ ғавс. Инам гарм двоечка 270 ина. 270 сомон. Инам чизе ки шумо дар экран дидестед. Кам ранги чиёра? Тигровӣ оряй? Тигр. Ё нархшон чанд? 270. 270 сомон. Зависит ака качествои материал мекунад. Качествои материал. Анаи дарозо чанд? Анаи дарозо двоечка курташ қати абая болонги. Мана 1 2 3 4 5 чанд намуд расветка дорад. Узорошон мана хел узор, мана ҳамаш узор. Бо гулошон то аз рангошон ҳар хел. Нархи ина 250 акаҷон. 250 сомон. Турки тоза? Турки тоза. Немоз чизе ки дидесем ҳамаш туркиян. Бори нав ҳамин рӯз омадаги мана динак омадаги рӯз кашолиш кардем бровардем. Актагаям то поёна ғавсан 230 сомон акаҷон. 230 сомон. Пад наметана ҳами чизе гарантия метем. Ина фазо ака. Аям дурбест тамом. Чанд? То поёна рафта. Яки дарозая? Чандай нархаш? 230 сомон. ин нархи дона ҳая? Материал шабқафон. Ё чанд яна акаҷон? Дона. Гуфти як бор дигар такрор кун. 250 сомон. Бори O'zbekiston Bishkek накалеш. Фарқият дорад. Маънаи бааш фарқ духташ. Качествои ришташ фарқ мекунад. Ришташ ҳам гарма, ҳам нафас мекашад ба ҳазор ҳаракат. Ихе нафасгӣ намекунад. Тез вазбинӣ иста мекунад. Ира чанд гуфтен? 160? Бале. ин ранги махровка оря? 160. Махровка, худаша? Ина Google махровка. Стандарт, значит то размери 56 пуша метавона ки заказ куна. Иҷода як чанд расветка аст? 1 2 3 4 5 6 7 8 расветка, қатиба 9 расветка. 9 та расветка ози айнамиё пака астан. Касе ки мехоҳад ҳамаш моделҳои навинкаи навин нав омадаги ҷахай аптовия. Касе ки бо опт мехара маслиҳат мекунад бо шумода аптовия гирифта метавонад. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. боқӣ сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.